дар вақтҳои пеш мардуми мо ҳар он чизеро ки медиданд мегуфтанд ин ҷин аст ё ин ки аҷина. ва ман бошад имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоваре омода сохтам ки баъд аз тамошо кардан дар ҳайрат меафтед. аммо шумо ба ин бовар доред ё ин ки не, инро дар комментария менависем. ба канали мо обуна мешавем дӯстон, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеоро дӯстон як ҷавон дар хонаи худаш ба навор гирифтааст. ин ҷавон мегӯяд ки дар хонаи ман чизҳои ғайриоддӣ рух медиҳад ва дар ин шаб қувваи барқ дар ин хона тамоман хомӯш мешавад ва аз ҳар яке аз ин комнатаҳо садоҳои ҳархела мебарояд. ва вақте ки ин ҷавон ба ин садоҳо наздик мешавад ва ба даруни ванна медарояд, як чизи хелом аҷибро ба мисли зан мебинад ки аз пушти тиреза ба ӯ нигоҳ карда истода буд. No hay nadie. Estoy totalmente solo. ¿Quién está aquí? Estoy totalmente solo. No hay absolutamente nadie aquí. Me dio mucho miedo. No sé si escucharon que tocaron la puerta ahorita. ¡A la verga, güey! ¡No mames! Neta. ¿Qué? ¿No mames? ¿Sí vieron? No. баъд аз оне ки ин ҷавон ин роликро дар сайтҳои интернетӣ паҳн мекунад, дар тагаш менависад ки ман худи ҳамин рӯз аз ин хона меравам. аммо дар асл ин чӣ буд, то ҳол ягон кас намедонад. ба гуфти баъзе аз одамҳо ин фейк аст, лек одамоне ҳастанд мегӯянд ки ин дар ҳақиқат ҷин аст. ин видеои хелом аҷиб ва даҳшатнокро бошад дӯстон. якчанд ҷавон дар як беморхонаи кӯҳна ба навор гирифтанд. инҳо худашон мегӯянд ки вақте ки мо ба ин ҷо омада истода будем, дар роҳ садоҳои кӯдак мебаромад. лек вақте ки онҳо ба даруни ин беморхона медароянд, дар ин ҷо як чизи хелом аҷибро ба мисли одам мебинанд ки ба пеши онҳо мегузарад ва баъдан нопадид мешавад. Passou aqui, velho. O que passou aí, velho? A cuidadora passou aqui, gordinho. баъд аз ин ҳодиса ин ҷавонҳо мехоҳанд ки ин ҷоро тарк кунанд, вале яке аз онҳо мегӯяд ки пеш аз рафтан мо бояд ҳар як комнатаҳои ин ҷоро хабар гирем. ва вақте ки онҳо мехоҳанд ҳар яке аз ин комнатаҳоро аз назар гузаронанд, дар яке аз ин комнатаҳо духтаре нишаста буд. ва вақте ки ин ҷавонҳо ба ин комната медароянд, ҳам камера ва ҳам фонарики онҳо як кор мекунад ва як кор намекунад. Ai. Mano, é ela, velho. Mano, eu vou ajudar ela, velho. Menina. Vou te ajudar, menina. Calma. Vou te ajudar a voltar. Ei, menina. Mano, que isso, velho? Que isso? As lanternas. Lanterna. Calma, calma, calma. Fica junto, fica junto, fica. Que é isso? Tô. Tá escrevendo. Calma, calma. Calma, calma. Mano, cadê a menina, velho? Cadê? Que é isso, velho? Mano, calma, velho. Cadê a menina, velho? вақте ки ин роликро дар сайтҳои интернетӣ паҳн мекунанд, бисёре одамон дар комментарияи ҳамин ролик мегӯянд ки инҳо ҳамон одамоне ҳастанд ки дар ин беморхона пешвақт аз дунё гузашта буданд. лек боз одамоне пайдо мешаванд мегӯянд ки ин ролик фейк аст. ин видеоро бошад дӯстон, якчанд ҷавон дар як церкуфи кӯҳна ба навор гирифтанд. онҳо намедонистанд ки дар ин церкуф метавонад чизҳои даҳшатнок бошад. онҳо худашон мегӯянд ки дар бораи ин ҷой овозаҳои хелоам зиёд аст, вале мо ба ин бовар намекунем. вақте ки онҳо ба даруни ин ҷой медароянд, дар ин ҷо садоҳои ҳархеларо мешунаванд ва дар як муддати кӯтоҳакак аз пушти дар чизе ба онҳо менигарад.
We would love to hear you play again. Dude, I feel weird over here, bro. Can you please make your presence known? و باز اینجا اونها در اینجا یک چند دقیقه دیگر می ایستند و بعدا میگویند که در اینجا یگان چیز غیر عادی را ما پیدا نکردیم و از اینجا رفتنی میشوند. لکه در یک مدتی کوتاهک از بری آینه بینید که چیزی به مثل آدم لک با لباس‌های سیاه میگذارد. What was that? No, dude. No. Dude. No. Dude. I don't want to. David? Dude. Dude. Dude, what was that, bro? We gotta get there and look at that, dude. Come on. I don't know. Dale. It's a candle. Oh, snap. Oh, God. Oh, و وقتی که این جوان‌ها رولیک خود را در سایت‌های اینترنتی پهن میکنند میگویند در این سرکل در حقیقت جن‌ها زندگی میکنند و بسیاری از کامنتاتورها در فکر آنها راضی شدند. اما با گفته شما چی دوستان؟ و با همین ویدیو رولیک امروزی ما به انجام رسید دوستان. باقی در پناه الله.